ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. имрӯза влог аз ҳамин камтар бетартибӣ сар мешавад. Натарсед духтаро, шоми ҳаматон бахайр бошад. ҳозир ифтор кара шудам духтаро. хостам имрӯз бо кухния порядок биёрам. чихел ки дидосид бениҳоят бардаки сахт шуда бо рафтагӣ рамазон сар шуданаш эсе камтар ман тамбал шудагӣ ҳеҷ кора кардан хушам ба намебиёд. даҳни рӯзакати вақте ки ифтор мекунӣ бо аз нав бадтар монда мешӣ. ҳеҷ кор кардан хушат ба намебиёд. рӯз кор мерам, баъд шаб ки ифтора кадӣ хе одам боз тамбал мешавад. ҳеҷ кор кардан хушам ба наомад. имрӯз ки камтар қувват гирифтам, гуфтам ки ҳаминҷа якбор имрӯз уборка мекунам. хеле ки дидосед динанге шанба рафта харидои кара омадагиҳомо картошкаю пиёзу ва ҳолам истодааст унҷамда. анамихе духтаро ҳозир оҳиста оҳиста уборкаи сар мекунам. гулома аз пеши падаколни гирифтам, дар онҷо мондам. ҳозир камтар инҷа пеши кухни мо, ҳамин пеши оина, аз саҳар то бегоҳи дами офтоб гулҳо иққадар нағз афзоиш накаранд. барои ҳамин духтаро инҷава гирифтам. озмам нишон метиҳам баъди ки вая нав кадан бад, хокоша нав кадан бад расо бисёр ман инҷа бинед аз як шох бо 3-4 зада буромадагӣ ҳамашанда бо нағз шукуфтоса буданд. ҳама камтар дами офтоб ка манин баргош сали мулоим шуд, пешои охири кончикаш зард шуд. барои ҳамин ин тараф ба гирифтам, таги вай ба коробка кушодам ки тар нашавад гуфта коробки питсае кушодам. имрӯз кухни уборка мекунам, баъд пагоҳ комнати уборка мекунам. иншоалло ин гулоя баъд ҳамаша комнатава гиро мерам. унҷа пеш аз оини комната пешанда балкон истодааст, аммо ин қадар дами офтоб намешавад унҷа, лекин инҷа аз ҳамин саҳар то бегоҳӣ дами офтоб аст. ҳозир духтаро онҷа шикафҳои ҳамаша бо порядок мекунам. чихеле ки дидосед посудаҳо ҳама ҷо бардак. ҳозир ман инҷанда аллакай ним пакет мусор дода карам. он чизое ки дигар истифода намебарам аз ҳамин шикаф партофтосиям, беҳкор ҷоҳоя банд кардагиро мистад. духтаро ҳозир камтар қати шумо суҳбат мекунем, баъд кора сар мекунам. ман хостам ба комментарии шумо ҷавоб диҳам. дар видеои гузашта аз лаваш хонум тайёр кардам духтаро. наистед ки тайёр шуда киша напартофтед гуфта. дар ҳамин вақт духтаро камтар серкор шудам. фарзандо мактаб омаданд, саросима ваҳова кишида додам. баъд ҳам худамам фаромӯш кардам ки ман влог снимат кароса будам. гапа росташ манам ин қадар умед надошта будам ки лаваш кати хонум тайёр мешавад гуфта. ман бо ҳамин аз интернет дида тайёр кардам, лекин дар ҳақиқат ягон нушхун фарқ надорад аз ҳамин хамир росткара мекардагомо. вақте ки лаваш хавр ба медарод чиста ҳамон хамири бо ин мулоим нағз меомадааст. расо қулай боби ман духтаро. вақте ки кор ба мерам бисёри вақто ҳамин чизои хамирина фарзандои ман нағз мехӯрану аз ҳамин камтар хамир када рост карданаш ба гардани одам вай намекунад, тоб намебиёрад. барои ҳамин сали тамбалтар будам. ҳамон лаваш кати тайёр кардам ман ба расо маъқул шуд. расо нағз омад. хай насиб иншоалло ягон бори дигар кунам духтаро. ҳатман мепартоям тайёр шудагиша. то ман партофтана албатта шумо када бинед духтаро. ягон нушхун фарқияташ нест аз ҳамин хамир када рост пухтан, лавашки кадан. баъд духтаро соуси питсае гуфта буданд ки дар подробни снимат кунед гуфта буданд. ҳатман барои шумо снимат мекунам духтаро иншоалло. ман комментарии ҳамаи шумо ёзамед ки гиромондагӣ. ҳозир чихел ки дида истодед моҳи шарифи рамазон, даҳни рӯзакатӣ бисёр кора кардан хуши одам ба намебиёд. боз ман ҳар рӯз кор мерам, аз кор мебиём. ин аз ҳама вазифаи вазбинтарини ман ҳамин бачаҳо кишида буд машина задани тайёр мекунӣ. бутун адо як рӯза
дам гифтагӣ бош ки 1-2 соат дарси бачаҳо ки қитишинӣ ганда сахт монда мешӣ. Ина шумо нағз медонед духтаро. ҳозир оҳиста оҳиста ҳама ҷои уборка мекунем. пола ман 2 ҳафта шуд ки қариб нашуштиям. ҳозир хушрӯ карда якбор ин шаб уборка мекунем. дӯстони азиз, чӣ хеле ки дидосид, ман ҳозир инҷа я пемалюкс кати замачӯид када монтам. ҳозир як 10-15 минут истад, баъд тоза кара мегирам. ман бисёри вақт аз ҳамин средства истифода мебарам. ҳозир аз сабабе ки кам мондааст, ман пемалюкс кати тоза карам. ин пемалюкс развод монад агар синимат каданаша расоғанда мебинам. барои ҳамин бисёртарам аз баними истифода мебурдам. ин расоқулаи духтаро жира тез убирад мекунад. умуман барои каструлаҳои тоза кардан, барои кришкаҳои дега тоза кардан расо нағз удобна ҳамин. ман фақат ҳамин мегирам. ина аз магазини вкусвилля продуктове харидаги ҳамунҷа анда мешавад. ҳозир камакак мондагӣ хостам якбор пола тоза када фаҳмам духтаром. пешои плита камтар равған чарахси кадаги жир нишудаги. умуман ҳамто средства для полкати қада нағз жир тоза намешавад. ҳозир ябо барои пол попробуй мекунам чи кани жир убирад мекунад апол ё не. дӯстони азиз, камтар бошадам порядок када шудам уборка када. дар вай болои холодильник коробка, дар вай болои шкаф коробкаҳое ки мебинед, вай павзаҳои Абубакрги Абдураҳмон сабират мекарагиш. усмонам хеле ҷои боло ва сахранид мекунанд. агар дасти усмон ба ғалтад, агар усмон дароб испортид мекунанд. барои ҳамин вақте ки усмон хор равад, агар гиронбаҳобозӣ мекунад. вақте усмон хезад, агар дароб сабират карда боло мемонад. чунки ҳозир усмон намефаҳмад гапа ё ки мефаҳмаду бо мо як гуфти худаша гап мекунад. барои ҳамин вай мекунад. Абубакрки Абдураҳмон камтар ҳамин бозиҳошона усмон дур нигоҳ медорад. скатеро ман нав кадам зад наво духтаро. агар ки мана аз сари видео дида омадоса бошад, агар ҳамин скатера ман ба дар кадом праздник Нилуфар падарка караги буданд духтаро. фақат оинаи тоза каранаш монд. иншоаллоҳ пагоҳ оинаям тоза мекунам. хеле ки дар онҷа дидосид шуштам, ҳама ҷои порядок карам, полои тоза кара шуштам духтаро. боз дар инҷо худам ба субҳона тайёр кардам. ҳозир саҳарӣ мекунем. иншоаллоҳ имрӯзам боз мана худованд рӯза гирифтам ба насиб гардонад. боз ҳозир дар инҷо дарс мекунам. якбор китобомо хонда мебурам. бачаҳо хоб буда гишанда тинч ҳам якбора саҳарӣ мекунам духтаро. дӯстони азиз, алҳамдулиллоҳ саҳариам кара шудем. имрӯз саҳари як худам шитиям духтаро. боз десерташ баям вақт монд, ҷоям монд. ҳозир қариб 20-25 минути дигар вақт дорем. хостам барои шумо як чиз гуфта гузарам духтаро. киме ки агар майлу рағбати китоб хондан дошта бошед, ҳатман аз ҳамин китоб ёфта духтаро хонед. аснови исламские знания китоб дар ҳақиқат мазмуни боло дорад. вақте ки китоба мехонед, боз ба дини ислом ба худованд наздик мешавед, бо ёди худованд наздик мешавед духтаро. ҳозир камтар хондам. қаъноя бисёр сода навистагӣ, бисёр тез ба қалби одам ҷо мешавад ин суханҳо духтаро. барои шумоям тавсия медиҳам, ҳатман аз ҳамин китоб дастрас карда хонед духтаро. бисёр аз нозукиҳои ислом бохабар мешавед. ҳозир анҷа ман камтар чой боз менӯшам духтаро. пирог камтар бо шахшам муфтаст. дина Нилуфарҷон усмона дидам ба омада буданд. шоколад бо ҳар чизо гирифта омада буданд. ҳозир акун чай пити кара мешинам худам. дӯстони азиз, ман бо шумо дар инҷо хайри хуш мекунам. хайр боқӣ дар паноҳи худованд хона ободу тансият бошед.